11 июн мусобиқаи байналмилалии Кафа Nations Cup 2023 дар шаҳри Тошканд шурӯъ мешавад. Дар рӯзи якуми мусобиқа мунтахаби футболи Тоҷикистон бо якачини Туркманистон бозӣ мекунад. Футболбозони тоҷик, ки 10 рӯз қабл ба шаҳри Тошканд омада буданд, аллакай охирин тамринҳоро барои вохӯрӣ бо дастаи Туркманистон доир карданд. Сармураббии мунтахаби футболи Тоҷикистон мутахассиси хорватӣ Петр Сегр ба ҳайати тими миллии кишвар 26 бозигарро даъват кардааст. Ҳамакнун ин бозигаронро қабл аз ширкат дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023 месанҷад. ёдовар мешавем, ки ширкат дар мусобиқаи Кафа Nations Cup як марҳилаи омодагӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё маҳсуб мешавад. Дар даври дуюми мусобиқот миллипӯшони меҳан рӯзи 14 июн бо якачини Умон вомехӯранд. Ин бозиҳо дар варзишгоҳи Пахтакор сурат мегиранд. Дар даври охирини марҳилаи гурӯҳӣ дастпарварони Петр Сегр бо мунтахаби Узбекистон рӯбарӯ мешаванд. Бозии мазкур дар варзишгоҳи Бунёдкор сурат мегирад. ёдовар мешавем, ки рақобатҳои гурӯҳи Б мусобиқот дар шаҳри Бишкек бо иштироки дастаҳои Эрон, Қирғизистон ва Афғонистон баргузор мешаванд. Бар асоси низомнома дар марҳилаи гурӯҳӣ бозиҳо аз рӯи системаи даврӣ дар як давр баргузор мешаванд. Сипас ғолибони гурӯҳҳо дар финал вомехӯранд. Дастаҳое, ки дар гурӯҳҳои худ ҷои дуюмро мегиранд, барои зинаи сеюм мубориза мебаранд. Рақобати дастаҳои Тоҷикистон-Туркманистон 11 июн соати 18:30 оғоз мешавад ва ин рақобатро телевизиони варзиш мустақиман пешниҳоди ҳаводорони футбол мегардонад.